من اگر این رو یابم تا صبح موش میزنم، اما گفتم به خاطر دخترچه کاری سواب کنم. تو در اینجا چی گم کردی؟ همینتون رفتم. акнун бо ту ҳамсоя шудем. барои ту ба дастони худам шӯрба пухта овардам инҷурӣ. о дар дохили қаҳваҳо чӣ меандозӣ? маззае ки қаҳваҳои ту дорад аз ҳеҷ кас надорад. дарам якумуш дар 200 кило тилло меёвам. ҳоло ҳамон зан ва кӯдакро наёфтед? ин чӣ хел калиди машин аст? оригинал аст, кори дастист. инҷо мунтазири баромадани онҳо мешавем. аканал ба мамадулла ҷирғота барам ташкил биёрам кишнам. полис таслим шавед, таслим шавед. каме бибинед ки ягон тош падари ӯ ҳаст ё нест. падари суман аст ҳамин одам. падари суман ҳамин аст.